дар бозии дуввуми гурӯҳи F мизбонони мусобиқа дастаи мунтахаби Қирғизистон бо дастаи мунтахаби Сингапур ворид рақобат шуданд. Дар ҳузури 7322 нафар мухлисон соҳибони майдон қариб буд ба бохт рӯбарӯ гарданд. Аммо баъди дақиқаи 77 онҳо тавонистанд ки тарҳи бозии худро дигар кунанд ва ба пирӯзӣ даст ёбанд. футболбозони Қирғизистон ҳам гумон доштанд ки дар се бозие ки то ин дам бо Сингапур доштанд ба пирӯзӣ ноил шуданд ва имрӯз ҳам барои онҳо осон хоҳад буд ғалаба кардан. ҳарчанд футболбозони қирғиз зуд бозиро ба даст гирифтанд ва ҳуҷумҳои пайдарпайи худро ташкил доданд. ҳоло мо инҷо мусобиқро мебинем ки чӣ гуна як зарбаи хуб зад дар қисми аввал, вале ба муваффақият ноил нашуданд. Сингапур ҳам дар рафти бозӣ нишон дод ки ин даста ҳам дар ҳамла ҳамтон надорад ва ҳоло бибинед инҷо гузариши хеле зебои футболбози ин даста Yi Yong Song аз дар дақиқаи 57 ва ӯ маҷбур кард ки дарвозабони дастаи мунтахаби Қирғизистон Эржан тӯбро аз дарвоза бигирад. Бибинед хатти дифои дастаи мунтахаби Қирғизистон заифтар аст, суръаташ пасттар аст ва инҷо мо тавонистем бибинем ки Козубаев чӣ гуна қафо мемояд аз ин ҳамлагар ва ҳисоб кушода мешавад 1-0. оё футболбозони қирғиз гумон доштанд ки чунин мешавад? ҳеҷ гоҳ. баръакс футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон дар нимаи дуюм беҳтар бозӣ карданд. ҳуҷумҳои пай дар пайи онҳо ва дар як маврид футболбозони ин даста метавонистанд ҳисобро боз кунанд, вале инҷо тӯб аз муҳофизатгарон ба беруни майдон рафт ва даъво ҳам буд ки пеналти инҷо буд ва баъдан дар ҳақиқат баъди бозбинӣ ин ҳолат довар ба дарвозаи дастаи мунтахаби Сингапур зарбаи пеналти таъин кард ки онро Валерий Кетчин дар дақиқаи 77 ба самар расонид. ин лаҳзаро шумо мебинем Суни дарвозабони дастаи мунтахаби Сингапур ба тарафи рост парид ва тӯб ворид дарвоза шуд. боз ин як ҳуҷуми футболбозони дастаи Қирғизистон аст. боз як имконияти олӣ барои Виктор Майер ва дақиқаи 82 барои онҳо дақиқаи беҳтарин дар ин вохӯрӣ гардид ва ҳисоб 2-1 шуд. Майер имконияти хеле зебо дошт. бубинед ду нафарро фиреб дод бо як чархишаш ва тӯбро ба кунҷи чапи дарвоза зад. дарвозабон ҳам гумон надошт ки ин тӯб ворид тӯри дарвоза мешавад. футболбозони дастаи мунтахаби Сингапур ҳам дар як маврид боз имконият ёфтанд ки тӯбро ворид тӯри дарвоза кунанд, аммо довар ин ҳолатро ғалат шуморид ва ин тӯби задашударо ба инобат нагирифт ва бозӣ бо ҳисоби 2-1 бо ғалабаи дастаи мунтахаби Қирғизистон ба анҷом расид. дар гурӯҳи А дастаҳои мунтахаби Урдун, Индонезия, Кувайт ва Непал бо ҳам омаданд. ин бозиҳо бо мизбонии давлати Кувайт раҳандозӣ мешаванд. ғайри чашмдошт дар бозии аввали худ мизбонон аз дастаи мунтахаби Индонезия бо натиҷаи 1-2 шикаст хӯрданд. ҳарчанд кувайтиҳо аввалин шуда ба кушодани ҳисоб сарфароз гардиданд, аммо дигар бартарӣ бар ҷониби Индонезия гузашт ва бо камбеки худ онҳо аввалин се имтиёзро ба худ ихтисос доданд. дар ин вохӯрӣ довари тоҷикистонӣ Насрулло Кабиров ба ҳайси довари марказ фаъолият кард ва ин наворҳо танҳо ба дасти мо расиданд ки ҳоло манзури шумост. голҳоро Юсуф Носир дар дақиқаи 41 аз дастаи Кувайт ва Марк Клок аз Индонезия аз ҷазои пеналти ва Раҷмат Ирианто ба нишон расониданд. ин се имтиёз ба Индонезия имкон дод ки ба зинаи дуввум барояд. дастаи мунтахаби Урдун бошад бо Непал вориди рақобат гардид ки ҳоло ин наворҳоро тамошо мекунем. дар бозии байни дастаҳои мунтахаби Урдун ва Непал ҳисоб дар қисми дуввум кушода шуд. ҳоло мо инҷо мебинем ки футболбозони дастаи мунтахаби Урдун чӣ гуна ҳуҷуме анҷом медиҳанд. ҳуҷуми бисёр сареъ, бисёр хуб, пушти пои зебо ва ҳисоб кушода мешавад. дар дақиқаи 69 Али Алван аст ки инҷо бо як маҳорати олӣ ҳисобро боз мекунад. пештар дастаҳои Непал ва Урдун бо ҳам вохӯрӣ анҷом додаанд. умуман дастаҳое ки дар шарқи Осиё ҳастанду қудратнокиашон он қадар хуб нест. инҳо ҳам мисли ҳамин Мянма, Непал ва он чизе ки мо Сингапурро ҳам ба ин қатор дохил мекардем ҳамин қадар қувват доранд. вале бибинед Урдун чӣ гуна хуб бозӣ мекунад ва дар дақиқаи 82 баъди хато
ба дарвозаи дастаи мунтахаби Непал ҷазои 11 метра таъин карда мешавад ва инҷо ҳоло Ҳамза Ал-Дардаре ки ин як бозигари хеле мумтози дастаи мунтахаби Урдун аст, солҳои охир яке аз беҳтаринҳо ҳам ҳаст, инҷо тӯбро ворид тури дарвоза мекунад ва ҳисоб 2-0 мешавад. дар гурӯҳи бе дастаҳои мунтахаби Филиппин ва Яман ба ҳам мусовӣ бозиданд. Ҳисоб кушода нашуд, аммо дар бозии дуввуми ин гурӯҳ футболбозони Фаластин бо мизбонии бозиҳои ин гурӯҳ Муғулистон бо натиҷаи 1-0 пирӯзӣ ба даст оварданд ва ба зании аввали ҷадвали мусобиқот роҳ ёфтанд. Ҳоло ин голи задашударо дарёфт кардем ва пешниҳоди шумо мешавад. Ин тӯб дар дақиқаи 85 аз ҷониби Удай Муҳаммад Даббаҳ аз зарбаи пеналти ба дарвоза равон карда шуд. дастаи мунтахаби Фаластин дар раддабандии ҷаҳонӣ дар зинаи 100 аст, аммо Муғулистон дар зинаи 186 ва аз инро қудратнокии ин дастаҳо баробар маънидод намешуд ва ҳамин тавр ҳам ҳаст. Дар ин вохӯрӣ футболбозони дастаи Фаластин ҳамеша дар ҳуҷум буданд ва дар як маврид довари вохӯрӣ ба дарвозаи дастаи Муғулистон зарбаи пеналти таъин кард ки онро Удай Даббағ ба самар расонид. Дақиқаи 85 буд ва ин гол пирӯзиовар шуд. гурӯҳи С дастаҳои мунтахаби Ӯзбекистон, Таиланд, Малдив ва Шри-Ланкаро ба ҳам овард ва дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ки мизбони ин бозиҳост ва вохӯрии ин гурӯҳ дар варзишгоҳи Намангон барпо гардид, дар вохӯрии аввал бар дастаи мунтахаби Шри-Ланка пирӯзӣ ба даст овард. лаҳзаҳои ин бозиро ҳам дар даст дорем ва якҷоя мебинем. дастаи мунтахаби Ӯзбекистон аз қудратмандтарин дастаҳои Осиё аст ва кам ҳолате шудааст ки ин даста дар бозиҳои интихобии раунди сеюм барои ба ҷоми Осиё рафтан бозӣ карда бошад ва ин шояд аз нахустин бозиҳое ҳаст ки ӯзбекистониҳо барои ба бозиҳои ҷоми Осиё рохат гирифтан ба ин тақдир бо дигар дастаҳо ҳамроҳ шуданд ва дар вохӯрӣ бо Шри-Ланка ки бори аввал бо ҳам вомехӯранд, дар дақиқаи 36 Ҷалолиддин Машарипов ҳисобро боз кард. мухлисон хеле зиёд буданд ва бубинед ин бозӣ чӣ гуна буд. Аз зарбаи маъмулӣ ё худ стандартӣ Ҷалолиддин он тавр тӯбро тоб дод ки моҳирона буд ва голи дуюм ҳам дар дақиқаи 48 маҳз аз зарбаи стандартӣ вориди тури дарвозаи Шри-Ланка шуданд. Достонбек Ҳамдамов аст. ҳоло бубинед Машарипов, Достонбек Ҳамдамов ва дигар бозигароне ки дар ҳайати дастаи Ӯзбекистон бозӣ мекунанду маҳораташон олӣ аст. Стречкоро ҳам мебинед, сармураббии дастаи мунтахаби Ӯзбекистон. Вале ин зебогии голе ки Достонбек зад ҳанӯз барои худи ҳамин коргардони ин вохӯрӣ бисёр ҳам маъқул шудааст ки борҳо нишон медиҳад ва мо ҳам аз он лаззат бурдем. Вале дери гузашта дар дақиқаи 61 Фарух Сайфиев голи сеюми дастаи мунтахаби Ӯзбекистонро ба самар расонид. Ин ҳолати пеш аз ин гол аст, бисёр як ҳолати зебо буд ва ниҳоят ин голи сеюми футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон вориди тури дарвоза шуд дар ҳамин ҳолат ки баъди ҳуҷумҳои дурудароз ба ягон кас муваффақ нашуд ва баъдан Фарух Сайфиев бо зарбаи ниҳоят хуб тавонист тӯбро вориди тури дарвоза кунад. 3-0 Ӯзбекистон қадами аввалини худро ба пеш гузошт ва бибинед мухлисон ҳам аллакай пешгӯӣ карда буданд ки ҳисоб 3-0 мешавад ва 3-0 ҳам шуд. Вале хати дифои дастаи мунтахаби Шри-Ланка хеле кӯшиш кард ки аз ин гол наҷот ёбад. Ин тавр ҳам нашуд ва футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон фикр мекунам ки аз ин гурӯҳ ба осонӣ ба даври бозиҳои минбаъда хоҳанд рафт. дар ин гурӯҳ ҳамчунин дастаи Таиланд бо натиҷаи 3-0 Малдивро шикаст дод ва дастаҳои мунтахаби Ӯзбекистон ва Таиланд ба садри ҷадвал баромаданд. наворҳои бозии байни дастаҳои мунтахаби Афғонистон ва Гонконгро ки бо ғалабаи дастаи Гонконг бо ҳисоби 2-1 ҷамъбаст шуд, дарёфт накардем. Аммо дар гурӯҳи Д
افضلیت بازی دسته منتخب هندوستان به چشم رسید و حملهگر این دسته سونیل چتری با دروازه دسته منتخب کامبودیا 2 گل زد و هندوها با نتیجه 2-0 پیروزی به دست آوردند. متوجه باشید. سالهای اخیر فوتبال هندوستان خیلی به پیش می رود و این را ما درک میکنیم. دسته‌های کشوری هندوستان در بازی‌های لیگ چمپیون‌های آسیا هم امسال اشتراک کردند و حالا در حالتی که با کامبوجا بازی میکنند اینجا کامبوجا را بارها بریدند و در این وخوری در دقیقه 14 علیه خطای فوتبال بازان خط مدافعی کامبوجا به آن آورد که داور ضربه پنالتی تعیین کرد و ستاره فوتبال هندوستان سونیل چتری در نزد توپ است که این توپ را با گل جمع بست میکند و حساب شده می شود. سونیل چتری هدف اساسی دسته هندوستان است و در هر بازی تقریبا به دروازه حریفان گل هم میزند. با این دسته هندوستان هم ما بارها بازی کرده ایم در همه سطح و او را خوب میشناسیم و این ضربهش هم بسیار قاطع و گرفته نشونده بود که ما و شما دیدیم. در نیمه اول باز فوتبالبازان این دسته امکانات گل زدن داشتند. حالا بگید یک ضربه نهایت سختی بود از جانب بازیگران این دسته وانگ جام بود ولی توپ وارد توری دروازه نشد. در نیمه دوم بار دیگر سونیل چتری در دقیقه 60 حساب را 2 بالا ساخت و توپ وارد توری دروازه گردید. این ضربه رو ببینید چگونه ماهرانه و بسیار هم با استعداد بلند به یگان جست به یگان تجلیل یک فوتبال بازی عادی هست و خاکسار که این را ما درک کردیم و در نتیجه هندوستان صاحب 3 امتیاز گردید. نهایت رسیدیم به آخرین گروهی که در بازی‌های انتخابی جام آسیا 2023 دسته‌های منتخب مالزیا، بحرین، ترکمنستان و بنگلادش را سرجم کرده است. میزبان این مسابقه دسته منتخب مالزیا در ورزشگاه بوکیت جلیل نشنل استادیوم فوتبالبازان ترکمنستان را سرافکنده کرده به دروازه‌اش 3 توپ زدند. باز یک داور تاجیکستانی این نوبت گلمراد سعدالله هم در این وخوری داور بود و این افتخاری فوتبال تاجیکستان است. اما همین رو گفتم به مورد است که ترکمنها آنهایی که در بازی‌های چمپیونات آسیا بین جوانان بازی میکنند همه را در حیرت گذاشتند و ایران را مغلوب کردند. حالا باشد ببینید دقیقه 11 است و محمد صفوی از دسته منتخب مالزیا توپ را وارد توی دروازه ترکمنستان میکند و در دقیقه 16 علاقه حلیم هم گل دوم را میزند. ببینید حفظی حلیم با یک ضربه نشان‌رس خطای محافظتگر را استفاده برد و حساب را 2-0 کرد. اما بعد چند دقیقه با امان اندوردیف بازیگر التین اسیر موفق شد که یک توپ را به دروازه دسته منتخب مالزیا زند و حساب را 2-1 کند. دیگر فوتبالبازان دسته ترکمنستان امکانات گلزنی نداشتند ولی در دقیقه دومی وقتی ایلوه شده به قسم اول کوربین اونگ گل سوم مالزیا را به ثمر رسانید و این بازی با حساب 3-1 به انجام رسید. در این گروه فوتبالبازان بحرین با 2 گل زده حسن حرام و کامل الاسود به گرفتن 3 امتیاز سرفراز شدند و در زینه دوم موقع دارند. در دومی بازی‌ها روز 11 ایون گذرانیده می‌شوند. دسته منتخب تاجیکستان در این روز با دسته منتخب سینگاپور در ورزشگاه دولان امورزاکوف با هم دیدار انجام می‌دهند. گزارش مستقیم از جریان این وقوعی توسط تلویزیون ورزش و فوتبال منظور شما می‌گردد. ما باشیم در همین جا برنامه امروزی خود را به پایان می‌رسانیم. مقصد برنامه ما ترغیب فوتبال تاجیکستان و آسیا است. نشرهای من بعد ما بعد برگزاری دور دوم پیشنهاد شما خواهد شد. باقی صحتمند و پیروز باشید. خیر تا بازدید. خود را احتیاط کنید.